салом алейкум дӯстон, ҳамватанон, инчунин обуначии шабакаи Универсал ТВ. ин барномаи як саволу як ҷавоб қисми даҳумаш мебошад ва чӣ хеле ки мо шумо медонем аз ҳамин 10 қисме ки мебурад ба имрӯза танҳо 4 қисм шаёфтагиам бародаро ва худмон гап задагиему ёфтаги хулоса ки 4 ҳамин барномаро 4ташда ҷавоб аллакай ҳастад. ба ҳамин хотир мехоҳам ки ҳамин барномаи 4 буд, қисми 4 ҷавоби як гап занам ки гуфта будем як номи занонаи юнонӣ буд ки дар вай умуман гуфтем 4 ҳарфи аввалаши номи як давлат мешавад, бод дар онҷа номи як беморӣ аст, номи як гурӯҳи сарояндаҳои рус ҳаст ва номи кӯтоҳкардашудаи занҳои аврупоӣ. хулоса дӯстони азиз, ҷавоби ин ном яъне ки Ираклия буд. агар дар аввали ҳамин ном аҳамият диҳем, давлати Ироқ оварда шудааст, бемории рак ва гурӯҳи Иракли яке аз гурӯҳҳои машҳури рус ва номи занона гуфтем дар давлатҳои Аврупо бештар боз дар гурбаҳои худ мегузоранд. ин номи Лия буд. яъне ки ҷавоби инро аллакай гуфтем ва мехоҳам як чизи дигарро қайд созам ки ҳамин барномаҳое ки мо мегзарем ҷавобошона ё гуфтагием ё ки ёфтагием, ҳамиёра як хел крест кардан дар кор ки чӣ хеле шитоб одамои нав медурӯянд вақти хишона нагзаронанд, барои ки ҷавобҳои ҳамино аллакай ёфтагия, яъне ки бефоида тамошо накунанд. ба ҳамин хотир ин хела ягон намуд картинка мемонем, крести сирх задагия бинем, фаҳмем ки ин аллакай савол ҷавобуш ёфтагия, яъне ки метавонед саволҳои нави ҳамин барномаро тамошо кунед. ба ҳамин хотир саволи имрӯза чунин аст, бо диққат бошед. хоб анами расме ки мебинед, анами мустанги оранҷу светаи зарда, яъне ки ҳаминҷа ду расмай. дар ҳамин ду расм биё аввал ин фекр ман пурра фаҳмонам. ман ҳамин расма як намуд бозия ку логически ҳамонҷа гирифтагиам, яъне ки 5 фарқият дора. ин расма ин расмаш ана иҷа 5 неста, бештара, яъне ки ман ҳамира гирифтаги обработка кардагиам, зиёдтара фарқиятош. шумо гирем ҳисоб кунем ҳамҷа чанд фарқият меёбем, скриншот кунем, ба ҳазир тамошо кунем чандта фарқият меёбем ва ёфти агар нависон, агар қабул боша, хар ҳамон расме ки дидагӣ ки дурустай фарқиятҳоро муайян карди чӣ қадарай дар одноклассник мо мепартоем, мо дида мебурем. ба ҳамин хотир ҷавоби ин савол 40 сомонай, кадоме ҷавоби дуруста меёвад дар комментария ҳамин нависад чандта фарқият аввал ва мо гуфтем ки дуруста, баъд суратша метавонед рӯӣ кунед. барои ҳама бурдборӣ хоҳонам, зинда сарбаланд бошед. то барномаҳои дигар, худоҳофиз. хайр дӯстон.